ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам, ҳамзабонони азиз, мардуми форс, мардуми тоҷикзабон, мардуми форсзабоне ки дар тамоми дунё аз гӯшаю канори дунё барномаи чашмаи умедро тамошо доред. Миннатдори оне ҳастам ки шумо вақт ёфта ҳар моҳ, ҳар ҳафта барои ояндаи худатон, барои ояндаи пешравии ҷамъияти имрӯзаи мо вақти худатонро сарф кардед. Агар ки шумо дида боред, умри одам вай дар ҳақиқат як аввалу охир дорад, як кӯтоҳ ҳаст. Умри одам бесконечна нест, ин хел беохир нест умри одам. Барои ҳамон одам ахири оқибат ҳамон шахсе шуда метавонад ки вақташро ба чӣ сарф мекунад. Агар ки ҳар рӯз вақтатона шумо 1 соат 2 соат спорт ба сарф кунед, як рӯз на як рӯз спортсмен мешед. Агар ки ҳар рӯз вақтатона шумо китоб хондан батед, камтар аста ҳамаи илм ба шумо ёрдам мекунад. Агар ки шумо ҳар ҳафта 1 соат 30 минут ё 40 минут барномаи чашмаи умедро тамошо мекунед, шумо рӯз ба рӯз фикронатон дигар шуда рафтан мегирад. Баъд аз 1 сол шумо мебинед ки нақшаи корие ки шумо доред, фикронае ки шумо доред дар аксарияти ҳамзабонои шумо, ҳамроҳҳои шумо, ҳамшину ҳамхесони шумо ин чи нест. барои ҳамон ҳамватанони азиз, ҳамзабонони азиз, умедворам ки барномаи чашмаи умед ба шумо як беҳбудӣ овардааст барои ҳаёти шумо. мақсади асосии барномаи чашмаи умед ҳамин ҳаст ки барои ҳар як шахсе ки орзу дорад, барои ҳар як шахсе ки умедвор аст, барои ҳар як шахсе ки мехоҳад ки дар дунё як худашро инкишоф диҳаду ҳаёти зебо гузаронаду ҳам ба худаш, ҳам ба ватану ба хешу табори дигарон як мусбат, як фоидаи мусбат биёрад, барои ҳамин мардум барномаи чашмаи умед сохта шудагиаст. ҳамватанони азизу гиромӣ, ман ҳозир дар Малайзия ҳастам. Аз Малайзия ба шумо суҳбат карда истодия ҳастам. Аз рӯи қонуни Малайзия вақте ки шумо ба ин ҷо мебиёед, 14 рӯз бояд ки карантин шинед. Ман гостинисаи Хилтон ба 6 ҳамин ҷо кор карда истодиам, дигар илоҷи дигараш нест, роҳи дигараш нест. барои ҳамон вақте ки имрӯз барномаи чашмаи умед вақташ расид, барои ҳамон дар ҳамин гостиничный номер ман шумо запис карда роҳӣ карда истодиам, сабт карда. умедворам ки барнома ба шумо хеле ёрдам мекунад. ин гуфтани оне ҳастам ки сарфи назар чизе ки набоша ҳаёти ману шумо ба як графика, як дисциплина қати кор карданамо зарур аст. беҳад рӯи ҳамин нақша рафтанамо зарур аст. агар ки ҳар ҳафта шумо ҳамин хел доимо муддати 1 сол, чӣ хеле ки мисол ман аввал ваъда кардаги будам гуфтан гирам бар чашмаи умед шумо як фикр, аз ҳар як барнома шумо як фикр ё дута фикр ба худатон ҷамъ мекунед. аста ҳамина шумо истифода мебаред барои зиндагии ояндаатон. бисёр комментариҳоям хонда мебинам, уже дида истодиам ки фикронатон дига шуда истодааст, фикрои хом кам шуда истодааст, таърифкунӣ гум шуда истодааст. аста ана ҳақораткунию мани якдигара критикават кардан, ин чизҳо аста кам шуданд. чиба ки одам баақл шавад вақте ки даҳанаша мекушод, аз даҳани вай як сухани хуб мебурояд. вақте ки одам беақлу бефаросат аст, вақте ки вай даҳанаша мекушод, аз даҳанаш гапҳои хом, гапҳои дилшикан, на суханаш як мазмун дорад, на як маънӣ дорад. Просто дивонавор гапҳои ҳарчи гуфтан мегирад. ҳозир ман дида истодам ки хеле хуб аста аудиторие ки ба вай одамое ки барномаи чашмаи умед зарур асту фоидаовар ҳаст, ҳавай аста ҷудо шудаш худаш хонда рафтан мегирад. рӯза рӯз баъд аз 1 сол 2 сол мебинед ки шумораи мардуме ки соҳибкор шудасту, шумораи мардуме ки пула камутум пасандоз кардасту, шумораи мардуме ки фаҳмиши сарватмандӣ дар сараш пайдо шудашу дурбин ҳаст, вайҳо зиёд шуда рафтан мегирад сол аз сол. аввал ҳамин хел аст. соли якум обична 10% ё 20% мардум ин чиза қабул мекунад. баъд соли дуюм як 30%, 40%, 50%. аз сеюм боло баъд 60% мардум қабул мекунад. як 5 сола мебинед ки агар ки 100 одам гӯш карда бошад, ақаллан як борам ки ҳамун 100 одам серавно ҳамин кора мекунад. чиба ҳамин кора мекунад? чиба ки мебинад ки дигар мардуме ки карда истодааст ва натиҷа гирифтан аст, дигар мардуме ки карда истодааст ба пеш рафта истодааст. аста ангура дида ранг мегирад, одама дида сухане кадом бузургои худам аст ки одам набинад, аз куҷо одам шавад. шаҳм агар
агар оташ набинад аз куҷо равшан шавад. Инсон ҳамин хел аст. Инсон агар ки пеши инсон нашинад ҳеҷ чиза ёд намегирад. Инсон агар ки дар пеши инсон шинад, фаҳмад, сухани инсона гӯш кардан гирад, аста аста доно шуда тараққӣ карда ба пеш меравад. Барои ҳама қадар چه قدر این برنامه‌های گوش کنید. اگر شما با ضرور هم حاضر نباشد شما گوش کردن گیرید. ممکن که بعضی بیزنس هایی که من میگم، من مثال درباره فرما گفتم، درباره سوت‌بخ‌های اینتنسیوی گفتم، درباره مغازین پروداکت‌های گفتم. من گفته رفتم میگم هر هفته درباره یک بیزنس گفته رفتم میگم. ممکن که شما این بیزنس کردنی هم نیستید. همه بیزنس کردن ممکن نیست. من در این برنامه شما با چیزی گفتنی هستم. شما اول باید که نقص دقت کرده باشید که همه بیزنس شما در کار نیست. حیات یک تا هست. حیات یک تا هست. شما اسپیر نمی کنید، وقت نمیابید که 20 تا یا که 10 تا یا که 50 تا بیزنس کردن با این ممکن نیست. شما باید که یک تا بیزنس کنید. شما وقتی که یک تا بیزنس انتخاب کرده میکنید، همون یک تا بیزنس با پیش میبرد شما. با همش نه، یک تاش به متخصص شده بروید، یک تاش به قوت متخصص شوید، هوا شما باید نقص درآمد میتید، زندگیتون هم نقص با پیش میبره، صفت زندگیتون دیگر میکنن. بهترین شدن در کار یک بیزنس با چیم 10 تا 20 تا بیزنس با سردنی موندن. وقتی که من گپ میگم ممکن که شما از میگید که معلم بعد شما خودتون 24 تا بیزنستون هست یا نه. من اول یک تاش کرده برومدگی استا وقتی که فهمیدم و انیق فهمیدم و گرفتم، وقتی که درآمد شما یک ساله درآمد شما $1 میلیون زیاد میشود، بعد همون وقت با شما دوم направление، سوم направление، چهارم направление، من این направление با اینوستیسیا کنید، بعد شما دیگر میشه. این چی گفتم؟ شما اول بیزنسمن بودید، بعد استا شما فکرانه اینوستر پیدا میشه. شما برای خطرناکی بای دادن سرمایه شما باید که شما پول در یک پروژه نگاه ندارید، در یک بیزنس. همون وقتی که درآمدتون در یک سال از $1 میلیون زاید شد، بعد اینوستر شدنتون در کار، بعد همچون اینوستر سرمایه گذار разные направления ба инвестиционный портфель разработать кардан дар корай, ҳамон муддат ба баъд шумо разный бизнес ба инвестиция кардан метавонед. ҳар хел бизнес не ки то даромади як солатун $1 миллион зоид нашад. Ягон вақт исунусу нигоҳ накунед, якта бизнеса вибират мекунем, ҳамон якта бизнес ба те рафтан мегирем. Майлаш, мазмуни гапам ки имрӯз мумкин ки шумо ба баъзе ин бизнесҳое ки ман гуфта истодам, мумкин ки шумо дар кор нест, не ки ояндаш мегуфтаги он мумкин дар кор. Мумкин вақте ки ман дар бораи строительный бизнес гап мезанам, дар бораи сет магазин либосворӣ гап мезанам, дар бораи торговый центр гап мезанам, дар бораи ягон чиз дига гап мезанам, дар бораи истеҳсолоти хӯрока ё ки дига чи. Ман ҳар як бизнес ба аста гуфта рафтам мегирам, чунки таҷрибаи калон дорам. Зиёда аз 300 кас индивидуална дарс мехонад дарсҳои ман ба ҳамин ба ман сохтаги кейсашу бизнес планашу аз даруни ҳамин ёрдам кардаги стратегия разработат карданаш, ба маркетингови стратегия разработать кардан, ин чизҳо ба финансовый модель разработать кардан, худи концепсия бизнеса сохтан, ҳамин чизҳо ман консультация ман ки бисёраш шудагӣ аст, таҷрибаи калон дорам. Барои ман гуфта рафтам мегирам шумо ба не ки ман барое ки аз сабабе ки дар вай мо дар ин шунавандаҳои мо ҳархела одамо ҳастанд даруни мо ба барои ҳамон ман забони оддӣ карда простыми словами оддӣ карда фаҳмонда мегирам чизҳои асосиша. Ана кун ва чӣ хел коғаз ба расписат кардана ина шумо рафта омӯхтанатун ба дар корай. Барои чӣ ман оддӣ карда ин хел гуфта гардам. Агар ки ман ҳозир уровни менеҷменту, уровни финансирования, уровни финансового планирования қати гап занам, ага дар сатҳи мисол ин уровни қати гап занам, ага 5% шумо мумкин бад фаҳмед ва гуфтагиҳои мана. 95% шумо ба уже зиқ мешед. Асаби вақте ки одам ҳамона нафаҳмид, зиқ шудан мегирад. Барои ҳамон ман як кас ду кас ба ориентир намекунам дар баромаде ки мо дорем. Барои ҳамон оддӣ карда, забони оддӣ карда ранги мумкин ки ҳикоя метобад назаратун ба, мумкин ки лекция метобад, чӣ метобад ман ба сарфи назар ман оддӣ карда ҳамаотон ба фаҳмонда истодиам ки массави халқ бедор шавад. Массави. Именно ҳамин мақсади асосии барномаи чашмаи умед ин чи? Профессионала бо профессионал кардан не. Мақсади асосии мо анамин аз кори сиёҳ мардума мо дур кардан, аз мардикорӣ дур кардан. Мақсади асосии барномаи чашмаи умед ман ин аст ки массави халқи миллион одам ба, халқи массави народи ҳамин халқи оммаи тоҷику форсзабону мана ин вай ба
дастгирӣ кардан ки ҳамаша кори сиё буроду аста-аста корхонасозӣ ба сар кунад, аста-аста фикронаи сарватмандия худаш ба тарбия кунаду дурбин шаваду стратегически мишленияш пеш бабуравад, фикронаш дига шавад. мақсади ман мана ин аст ки дига халқи мо мардикорӣ накунад. ҳамин фикри мардикора решакан карда партофтан аз майнаи сари мардуми мо чиба ки кори сиё халқи мо ба пеш намебарад. кори сиё ба ҳамин сабаби чашмаи умед як тақдири халқи умма ба як дигаргунӣ овардан. вақте ки фаҳмиши инсон дига шуд, аста-аста ҳаёташ дига шудан мегирад. фаҳмишаш дига шуд, ҳаёташ дига шудан мегирад. шумо пул қатъи бисёр проблемаҳо ҳал кардан метавонед, не ки камбағалия ҳал кардан наметавонед. хотиртон набурад. камбағалия фақат илм пешаша гирифтан метавонад. дигар ягон чиз дига не. пул қатъи бисёр проблема осон аст ҳал кардан, не ки камбағалия илоҷаша ёфтан наметавонед. камбағалия ҳалли масъалаи камбағалӣ, камбизоатӣ ягона роҳаш ин илм аст. илм одама тавоно мекунад, илм одама муваффақ мекунад, илм одама сарватманд мекунад. барои ҳамон фақат аз паси илм рафтан дар кор аст. ҳар боре ки шумо дидед ки одам муҳтоҷ аст, қарздор аст, камбағал аст, вай ба як бор шумо пул додан метавонед, ду бор додан метавонед, се бор додан метавонед. вай вақте ки шумо вай пул додан гирифтед, ҳамон дасти шумо ба одат кардан мегирад. ҳамин чи дар мардуми форсзабону дар мардуми ҳамин мусулмон беҳад аслан чӣ шуда мондаги як одати қадима монда шуда мондагӣ ё ки одати доимӣ шуда мондагӣ ки мисол дар дарони як авлод якта тавоно пайдо мешавад, ба ҳамин тавоно ҳама ба дастгирӣ кардан мегирад. ин ба монанди мана хел пирамида шуда мемонад. ба монанди пирамида шуда мемонад. то есть якта одам тавоно ҳаст, баъд гирди вай ба ҳаме хештаборашу ҳаме ҳамон авлод вай ба ё ёрдамчӣ шуда мемонад, ё ки вай ҳамаш баъд вай доимо ино ба якбор небор мушкилиҳошон пул дода меистад. як кас ба конечно мушкилаша ҳал кардан ин беҳад кори хуб аст, беҳад кори хуб аст. не ки ҳамин модел, ин модели ояндаи ману шумо нест. ин модели кӯҳна аст ки вақте ки дар як авлод як кас тавоно мешавад, дига ҳама хештабор мушкилиш ки мебарад пеши ҳавай мерад. фарзандама шавҳар доданам дар кор, фарзандам касал шудааст, личиниш ба ёрдам кун, фарзандама мехоҳам ки мактаби олӣ барам, пул надорам, пул ёрдам кун. ва якта одами тавоно ҳами проблеми авлода кашола кардан наметавонад. барои мо ҳамин авлод наоборот ҳавай ақиб ба кашидан мегирад, пеш ба намемонад равад, наоборот ақиб ба кашола мекунад. ин як. дуюм гандаги ҳамин модел гандагиш чӣ бай? гандагиш ҳамин ки як рӯз на як рӯз ҳамон як одами тавона аста-аста ҳамин худи хештабораш мешканад аз сабабе ки ҳамаш ҳамон проблема ваш қатъи омадан мегирад. хай вақте ки хоҳартон омад, додартон омад, ҳамсоя омад, чӣ хел наметиҳед, маҷбуре ки ҳо гуфта додан гиред, не ки итоги азоб мекашед. ин модел оянда надорад. ман вазифаи анами барномаҳои ман, тренингҳои ман, барномаи чашмаи умед ба кор карданам сохтагим ба мақсаде ҳаст ки ҳамин қолаби фаҳмиши мардуми мо ба як дигаргунӣ овардан, қолаби нигоҳи мардуми мо ба як дигаргунӣ овардан ки оянда мардуми мо фаҳмад, як қисмаша қалам фаҳмад ки дар оянда кадум модел тестатар шумо муваффақ шудан мемонад, то есть ёрдам мекунад. мана ин модел ки якта тавоно ҳаст дар дарони як авлод, ин модели кӯҳна ва ягон вақт пеш ба намеред, хештабор ба пул дода ва ба ёрдам кардан намешад. метед шумо, не ки вай ин ёрдам нест, ин просто ҳамто як чигум садақатӣ бар ин ҳамин хел монандааст. чиба ки ҳаёти ҳамон хештон дига намешад, проблемаҳои ҳамон додаратон ё хоҳаратон проблемаҳош тамом намешад, вай проблемаҳош далши зиёд шуда рафтан мегирад, вай ҳамон ба одат мекунад, ба ҳар боре ки вай ба пул дар кор аст ҳаракат мекунад ки бо ягон хушрӯ история созад ки шумо уговорит кунад ки шумо пултед ки вай проблемаш ҳал кунад. باید یک استوریا پریدومت کردن میگیرد. برای همه قدر کدوم مدل در آینده به حد اسپیش نه، کدوم مدل آینده به حد یاردم میکنه که شما موفق شوید. شما کار کنید که یک تا خودتون توانا نباشید، یک اولاد به حرکت کنید که گردتون 10 تا 20 تا توانا شود. آینده همه آدم برد میکند که گردش به اقلا 20 تا 30 تا 50 تا آدم توانا باشد. من مثال شما یک بتا خودتون یک وای گرید سنجش گذارونید، در همین گرد و اطراف شما روی خط کنید، روی خط کرده فروید تست، ما اینو میگیم تست گذارونید که ببینید که اکروژن شما چه خیلی روی خط کرده فروید بالا تا پایین 100 تا آدم نویسید.
хештабортон, хештабори оилатон, занатон, то есть ҳамаша нависта фуред. Ба қабати ҳавай ба ҳар якташ нависед. Ҳар якти ҳамин даромадаш чанд пул аст? Як моҳа даромадаш нависта фуроед. Ин ҳамун теста ки пур карда фуромадед, фамилия, номи ҳар як одама, қабаташ ба даромадаша нависта ки фуромадед. Баъд гашта бинед ки чанд фоизи ҳамин одамо аз $10,000 зиёд пул кор мекунад дар як моҳ. мумкин ки гирду атрофи шумо ба ҳамин хеле одамон, баъзе шумо ба ҳамин хел атрофатон ба, шумо агар бизнесмен бошед ҳаст, аз 10,000 боло мумкин ки 10 одам бошад, мумкин 3 одам бошад, мумкин 5 одам бошад. Не ки баъзе шумо ба гирдатон ба як одамам нест ки 10,000 зиёд пул кор кунад. $10,000. Баъд нигоҳ карда фуред, чанд фоизи ҳамин 100 одами шумо навистагӣ даромадаш аз $5,000 зоид аст. Баъд нигоҳ карда фуред, чанд фоизи ҳамин одамо аз $1,000 зоид аст даромадаш. А чанд фоизи ҳамин одамо то $300 то $200 $300 даромад дорад. вақте ки шумо ҳамин теста карда мефуред, ҳамин тест вақте ки карда мефуред, аз санҷиша мебинед, шумо мебинед ки 80%, 90% одамое ки шумо окружениятон ба ҳаст, бисёре во камбағалай. Бисёре во мумкин даромадаш то $300 ё $500. ё бажет то $200 мумкин. Баъзе вақте ки ман шогирдома маҷбур мекунам ки ҳамина соз ва месозад пеши ман ба, мо мебинем ки 90, 95, 98% баъзе шогирдам ба атрофаш ба фақат одамои муҳтоҷманда. баъд ман мегӯям хулоса бурор ки акун дар оянда ту чӣ хел дигаргунӣ кардан метавӣ. Ту пулдор шавӣ, агар ҳамун модели кӯҳна пайдо мешавад. Ту пулдор шавӣ, ҳамин тарафи пеши ту ба мебиёд. ҳамин. Ту ино ҳамаша проблемаша ҳал кардан наметавӣ. барои мо чӣ кор кардан дар кор? Кадом одам муваффақ мешад дар оянда? Одаме ки пулдорай? Не. Кадом одам муваффақ аст дар оянда? Одаме ки илм дорад, одаме ки гирдаш ба якта худаш муваффақ не. Гирдаш ба мисол ақаллан ҳаракат мекунад ки ҳамин 100% атрофи вай хешу табори вай ақаллан 20% ҳамин аз $5,000 $10,000 зиёдтар даромад дошта бошад. агар ки шумо ба атрофатон ба аз бисёр одамои тавоно бошад ки аз $5,000 $10,000 зиёд даромад дошта бошад, шумо якдам ба ҳаётатон дигар мекунед. возможности ки шумо пайдо мешавад, шароите ки шумо пайдо мешавад, ҳар кас ба нест. вақте ки ман чиза фаҳмидам, ман мақсад гузоштам ки 100 та шогирда ман иншоалло ба ёрдами худованд ёд дода, илм дода, то уровня мебардорам ки як сола даромадаш $1 миллион зоид бошад. ҳозираш ба дар байни 7 сол ман 34 та одам ҳамин хел тарбия карда буровардам. 34 та шогирди ман ҳозир як дар гирдам истода, ҳамино як сол ба аз $1 миллион зиёдтар пуркор мекунад. пештартараш то 32 миллиона кор мекунад. 32, 33 вот так. ҳама як сол ба то 32 миллиона буромад. ҳамина дар байни 7 сол ман кардам. шумо ҳам кардан метавед. илм ягона чизест ки шумо ёрдам кардан метавед дигароба илм тиҳед. хештабортон ба ё рафиқатон ба. барои ҳамн вақте ки шумо барномаи чашмаи умеда гӯш мекунед, касе ки барои шумо як камакакам заррам қадр дорад, ҳамина ақаллан поделиться кунед. ҳамин барномаи чашмаи умеда ҳар доимо 10 кас ба 3 кас ба 5 кас ба 2 кас ба чӯбак ин ранги боғбонӣ, ҳаёт ранги боғбонӣ, чизе тед ҳаёт ба ҳаёт аз ғайба шумо ба додан мегирад. худованд ҳамин хел бузург аст ки вақте ки шумо илма ки тақсим кардан гирифтед, илма ки пеш ба бурдан гирифтед, худованд шумо азиз мекунад, ба обрӯ мекунад, худованд шумо бузург мекунад, бо илматуна бо зиёдтар мекунад. ба вай ҳама одамои гирду дини атрофи шумо аста-аста ваёям дигар шудан мегирад, аста-аста ваёям фаҳмишаш дигар шудан мегирад. баъд шумо ба осон мешавад. хулоса карда буред, модели мана ин модел бояд ки мо ин қолаба шиканем. Якта дарони як авлод ба тавоно коре кардан дар ки як авлоду 50 та тавоно бошад, 100 та тавоно бошад. ҳаракат кунед ки ҳамин атрофи шумо ба вақте ки мон теста карда фуромаде дидед, ҳаракат кунед ки ҳамина наоборот кардан тоед, баръаксаша кардан тоед. мана мисол гӯем ҳозир бага ки 90%аш камбағал бошаду то $300 то $500 даромад дошта бошаду 10% вай $1,000 боло, ҳаракат кунед ки як 10 сола ба ҳамин ақаллан 50 на 50 шавад. шумо ҳамин ба ҳаракат кунед. вақте ки шумо ин ба ҳаракат кардед, ҳозир шумо гумон мекунед ки муаллим ман ба чӣ дар кор ки дигаро пул доршанд. анамин хатои асосии мардуми мо ҳамин. барои мардуми тоҷику бисёри мардуми форсзабон анамин хел камбағал монда азоб кашида истодаанд. ҳама аддёл тарафи худаш мекашад. гумон мекунад ки лиш би худам ба бошад, лиш би худам пул доршам.
خواهش من نگاه کنیم من شما با یاردم کردنم کن من چیکار کنم وقتم عمرم صرف کرده استودیم که حرکت کردم که از درون شما اقلا یک کس یا دو کس یا 5 کس برات از درون شما مثال 50 100 هزار آدمی که من گوش میکنند اقلا 1% دیگر میشد که آخه من برای همه کار نمیکنم برای همون 1% کار میکنم اگر شما کتاب من خواندگی باشید یک تا کتاب من نوشتگی هم که وقتی بچه میبیاد که در ساحل بحر یک تا موسفید همین رکوشکویا گرفته پرتافته است از دریا بعد میگوید که موسفید میگوید شما از عقل بیرون کار کرده استودید شما سیرمنا این دنیا به یگون دیگرگونی کردن نمیتوید میدونید هر روز موج بحر موج اقیانوس هزارها میلیون های رکوشکه بیرون به میپرتاد شما یگون دیگرگونی کردن نمیتوید این کار شما کردگی بیفایده بیپلیز نه بعد старик мебардорад як ракушка мегӯяд гапа дурост мумкин ки ман дунё ба ягон дигаргунӣ кардан наметавам не ки барои ана ҳамин ракушка дунёи дигар сохта мешавад ҳава гирифта об ба мепартод мумкин барои ҳамин як тиамин як дигаргунӣ мешавад манам ҳамин барномаи чашмаи умеду дарсома гурзонданам ба ҳамон мақсаде ки аз даруни шумо ҳамон бачаҳое пайдо мешавад ки нияти ояндаи бузург дорад фаҳмиши бузург дорад ҳамон хеле бачаҳо барои хотири ҳамон бачаҳо ман кор кардаастам барои ҳама не чунки ки ҳама ин гуфтагӯи мана кардан наметод вот не ки аз даруни шумо бачаҳое ҳаст ки тавоно аст ин кора кардан метод мақсади ин гапон барои чӣ буд оянда ҳамон одаме бурд мекунад ки дар атрофи худаш шахсҳои тавоноа бисёр тарбия кунад тарбия кунед халқамо тарбия кунед ҷиянотоно тарбия кунед фарзандтоа тарбия кунед кадроа тарбия кунед оянда ҳамин мешавад вақте ки ҷамъияти дигар шуд ҳамамо мо осон мешавад зиндагӣ кардан вақте ки ҷамъият ба пеш рафтан гирифт халқ пулдор шудан гирифт ку любой бизнес шумо кушед ки вай талаботаш ҳаст чунки ки мардум харидорӣ кардан метавонад вот мақсади асосӣ ман ин анакун ин якум чизе ки гуфтанӣ будам дуюм чизе ки гуфтанӣ ҳастам ба шумо вақте ки ман шумо ба аста дарс дода гуфта истодам ки пасандоз кардан гиред ҳамин кора шумо карда рафтан гиред пасандоз карда рафтан гиред доимо лекин ман дида истодам ки беҳад бисёр мана ин розыгриш пайдо шудасту аксия ё розыгриш мана ин хел чизҳо беҳад бисёр шумо ин чизҳо ба дода нашавед агар ки шумо хоҳед ки сарватманд бошед шумо бояд коре кунед ки пулатона дигарро управлят накунанд пулатона худатон роҳбарӣ кардана ёд гиред шумо бояд ки реклама ба дода нашавед шумо бояд ки модда ба дода нашавед шумо бояд ки як хел аксия ё розыгриш ин чизҳо ба дода нашавед шумо бояд ки ягон пули бедардемиён баъзе чизҳо мешавад ино ба дода нашавед ягон вақт дода нашавед ин чизҳо чунки ки ягон инсон ҳамто нахалиява бемеҳнати ҳалол пулдор намешавад вай одамое ки шумо мегӯед ки ман дида истодиам баъзе одамоа бин казино рафтааст ё ки игровой автомат барафтааст ё ки намедонам ҷияни фалончиай ё хеши фалончиай амакашо тағош дастгирӣ кардай кор ба дар мондааст ё чи ва пулдор шуд не ин чизҳо ҳамаш вақтинша ҳаёта фреб кардан наметавонед шумо парвардигор ҳақиқат аст шумо ва фреб кардан наметавонед ман диданам одамое ки як ҳафта то есть 7 сол 5 сол 7 сол шикар нажид кардан мегирад аз ҳисоби дигаро аз ҳисоби халқ аз ҳисоби як кас гирифтан аз ҳисоби мана халтурақати аксия мана ин хеле коро карда гаштан аз ҳисоби мана ин играви автомат ин чизҳо 3 сол 5 сол 7 сол максимум сиклаш 7 сол а 7 сол намегузарад ягон инсон ман учёни одамам бисёр таҷрибаи кор дорам бисёр кораи илмӣ дорам дуюм 7 сола ба то 15 сола азобаш сар мешавад аста а баъд аз 15 сол дузах сар мешавад а хотиртон набурод ин чи ҳамақа проблема мебиёрад шумо ба ки баъд аз сару гӯшатон зиёде шумо ягон вақт сарватманд шудан наметавонед ин хелба барои ҳамон пасандоз карда пулатона ҷамъ карда оромона ҳамин дарсои мана гӯш кардан гиред ҳамон бизнесе ки худатон дилатон қатъи ҳис кардед ки ҳамин чӣ ба ҳавас доред ҳамон бизнесе гирифта мекунед просто пасандоз карда оромона шишта гӯш кардан гиред ҳар ҳафта саросима нашуда бисёрото менависед ман 1 миллион ҷамъ кардам ман 100 000 ҷамъ кардам ман 200 000 ҷамъ кардам чӣ кор кунам бо нигоҳ кунам таги комментаро ба уже дигаро даъваттон кардананд фалон ҷо ба биё қатимо кор кун фалон ҷо ба рав инвеститсия кун илтимос сабр карда гардед то охири ҳамин дарсои мана рафтан гиред ман ақалл як 20 намуд 30 намуди бизнеса гаф гуфта мегузарам барои шумо ба удобни будаги чизҳоша аз даруни ҳаво якта бизнеса интихоб карда ҳавай ба фикру хаёлтона банд карда омӯхта меред бад
آخر عاقبت اگر که از درون همین بیزنس های من گفتگی در مدت 1 سال شما بیزنس نیافتید، مثال دلانگیتون پیدا نشد، هیچی، من درس میتم، دل درس میتم درباره اینوستیسیا چخیل کردن در کار که پول شما با کار کنند. ممکن که شما کسب خودتون نقض میبینید، شما دکتر خوبید، شما معلم خوبید، شما انجینر خوبید، همون کسب خودتون کرده رفتن میگیرید و فقط سیستم اینوستیسیا سرمایه‌گذاری من یاد میتم، نشون میتم 1 درصد به 2 درصد همون شما دیده میبرید و یاد میگیرید. وقتی که من درباره اینوستیسیا درباره سرمایه‌گذاری گپ زدم نشون میدم من اسپیشال درس‌های آخر سال با این کارم میکنم. امسال بنی 2021 مثلا 1 سال که من چشمم شما وعده کردم نشون میدم که چه خیل $1 هر ماه پس انداز کنید اگر یا $10 یا $20 یا $30 چه خیل کردن میشد که بعد از ان کلیچство سال بعد از چند سال شما درآمد هر ماه 3000 5000 10000 $12000 و $15000 بعد از چند خبر اومدن میتوانید. من این چیز همش شما به نشون میدم کدوم استراتژیاش قطعه برای همه قدر صبر کرده، طاقت کرده، پول پس انداز کرده، جمع کرده استتون. خب همون بیزنس در کاری پیدا شد، بیزنس قپیده میرید و میکنید. شما باید که همون با مهر داشته باشید، همون دلتون باید که حواسش باشد که اگر که همون با مهر باتون باشد و حواستون باشد همون کار با مشکلی هایی که پیدا میشد شما روح افتاده نشده خیلی руки не отпускайте, то рӯ ҳафтода нашуда наоборот кор мекунед, даже ҳамун мушкилиҳое бам ки фуред барои ҳама қадар пасандоз карда ҷамъ карда истед. ин дарс дар бораи чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ин дарс дар бораи бо як чиз дига мегӯм, баъд дар бораи дарси имрӯза гап занам. Китобҳоро ёфта хонед. Буромад китоби ман бо забони русӣ аст, как найти свою сильную сторону. Вай буромад китоба беҳтарин китоб аст. Москва тамоми книжни магазинҳои Россияи СНГ ба ҳаст. Ҳамин китоба бояд шумо ёфта хонедтун. Чӣ хел ҳамон таланти ҳунари худованд додагия худ ба ёфта ҳавая инкишоф додан. Ман ин китоба як гала формулаҳо навистагӣ, як гала формулаҳо ки ягон одам дар ҳамин дунё ҳам ту просто намебиёд. خاطراتون نمره. من این روچکه بینید، من شما این روچکه ساختیم با یک مقصدی که نویسیم، درست؟ من این استکان من شما ساختیم با مقصدی که آب نوشیم. هر یک چیز، من این تلفن با مقصدی که گپ زنیم. هر یک چیزی که هست در دنیا با یک مقصد ساخته شده. خداوندم همین انسان با همین هر یک مقصد ساخته. یک وای دارد، یک میسیه دارد هر یک انسان. باید که همون هنر خداوند داده یافتن در کارو، هوای انکشاف دادن در کار. همون انکشاف دادن در کار. وقتی که شما هوا یافته انکشاف میتید، شما خدا خواهد که موفق شده میبروید. من بسیارتر عربی هم میخوانم، قرآن روسیش هم میخوانم، یک تا سورش روسیش میگم، ترجمهش هم میگم تاجیکی. با ترجمه تاجیکیش این خیلی سخت تاثیر بخش نه، نمیدونم چی با، نه ترجمه روسی بسیار سخت تاثیر بخش است. میگم شما باز با تاجیکی ترجمه میکنم، عربی به خاطرم بنیست که گم شما با نویسندگی که человек не использует все то, что мы дали ему. Одам ҳаме чизе ки мо додемаш, ҳамон ҳунаре ки мо додемаш, ҳава истифода намекунад. Потому что он не делал, ради чего был создан. Аз сабабе ки ба кадом мақсад мо вая сохтем, ҳамона накарда истодааст. То есть ба кадом мақсад мо вая сохтем, ҳамин одама ҳамон вазифаи худаша иҷро накарда истодааст. Он падал на самый низкий уровень существования. Инсон афтид ҳама табақаи поёнтарин ба. Табақаи поёнтарин табақаи ҳайвонот ҳаст, махлуқот. Диққат кунед, он падал на самый низкий уровень существования. То есть инсон афтид ҳама табақаи поёнтарин ба, кроме тех, которые поклоняются Аллаху. Ба ғайр аз ҳамон одамое ки худованд ба саҷда мекунад. ана хулосаша гӯш кунед. Инсон ҳамон ҳунару таланте ки мо вай ба додагием истифода намебарад. аз сабаби оне ки ҳаме чӣ чизе ки вазифадор буд бояд ки кунад, ҳава накарда истодааст. ба кадом мақсад мо ҳава сохтем, ҳава накарда истодааст. аз сабабе ки ҳамина накарда истодааст, табақаи охиронтарин ба афтид
ҳамчун ҳаёт набурдан асту ҳамчун як выживание карда истодааст, то есть ҳамчун зиндагии маҷбурӣ бурда истодааст. Человек не использует все то, что мы дали ему. Одам ҳаме чизе ки мо додемаш, ҳамон ҳунаре ки мо додемаш, ҳава истифода намекунад. Потому что он не делал, ради чего был создан. Аз сабабе ки ба кадом мақсад мо вая сохтем, ҳамона накарда истодааст. То есть ба кадом мақсад мо вая сохтем, ҳамин одама ҳамон вазифаи худаша иҷро накарда истодааст. Он падал на самый низкий уровень существования. Инсон афтид ҳама табақаи поёнтарин ба. Табақаи поёнтарин табақаи ҳайвонот ҳаст, махлуқот. Диққат кунед, он падал на самый низкий уровень существования. То есть инсон афтид ҳама табақаи поёнтарин ба, кроме тех, которые поклоняются Аллаху, ба ғайр аз ҳамон одамое ки худованд ба саҷда мекунад. Ана хулосаша гӯш кунед. Инсон ҳамон ҳунару таланте ки мо вай ба додагием истифода намебарад. аз сабаби оне ки ҳаме чизе ки вазифадор буд бояд ки кунад ҳава накарда истодааст. ба кадом мақсад мо ҳава сохтем, ҳава накарда истодааст. аз сабабе ки ҳамина накарда истодааст, табақаи охиронтарин ба афтид ҳамчун ҳаёт набурдан асту ҳамчун як выживание карда истодааст. То есть ҳамчун зиндагии маҷбурӣ бурда истодааст. ҳаёти вай ҳамчун вай ба табдили ёфтагӣ ҳаёти инсон борьба за существование и мубориза барои гушнагӣ, мубориза барои шикам, мубориза барои ҳамин камбудиёш умраш ҳамин қадри гузашта истода ба ғайр аз ҳамоное ки худо ба саҷда мекунад. нигоҳ кунед, я беҳад зарур аст ки инсон ин чиза бояд фаҳмад, инсон бояд ки ин чиза дарк кунад. вақт то есть хулоса мебинем ки ҳар як инсон ба худованд як ҳунари, як таланти бақувват додагиай, не ки аз сабабе ки мо бисёртар дигар чизҳо ба хотирпаришон мешем, дигар чизҳо ба нафсамо ба дода мешем, дигар чизҳо ба ҳамон ҳунари худованд додага тараққӣ надода истодем. барои мо ёфта ин китоба хонданатон даркор. тоҷикӣ бам тарҷумаш меша худохад наздик вақтоба ина ёфта хонданатон даркор. ин яке аз китобҳои беҳтарине ки ман ҳаётам ба навистагӣ ҳастам. ин китоб аз ҳаме вай китобҳои пешин волотар аст. бовар кунед ана. чунки ин беҳад бузург китоб аст ва вақте хондед баъд мефаҳмед. дар ин барнома дар бораи кадом бизнес гуфтанӣ ҳастам? дар ин барнома дар бораи бизнеси мурғпарварӣ гуфтанӣ ҳастам. Бизнеси мурғпарварӣ. дар бизнеси мурғпарварӣ ман таҷрибаи калон дорам. шогирдон бисёранд. вақте ки ман шогирдон худам ман мурғпарварӣ кардагӣ нестам. ман шогирдҳо бисёр дорам ки ман консультатсии ман қаттию, планировании ман қатти, нақшаҳои ман қатти аво кор кардагӣ. Узбекистон ба дорам шогирдҳо дар ин бора, Қазоқистон ба дорам шогирдҳо. яке аз калонтарин птицефабрикаҳои Қазоқистон шогирдҳои мана. Калонтарин. бовар кунед ана калонтарин аша. даз ман ҳамин Ҷамбулская област ба. вилояти Ҷамбул ба. ана баъд Тоҷикистон ба ҳаст якчанда, якта дута не, як 5 кас, 6 кас аст дар Тоҷикистон. ки ҳамин мурғпарварӣ карда истоданд. Анакун вақте ки шумо якчанда чизҳои асосие ки барои бизнеси мурғпарварӣ заруре гуфта мегузарам. ду намуди мурғпарвария. якум, ё шумо мурғпарварӣ мекунед барое ки тухм гирифта даромад кунед. тухмаша гирифта аз ҳисоби тухмаш даромад созед, аз ҳисоби тухми мурғ. ҳаст дуюм намудаш. дуюм намуди мурғпарварӣ ҳаст вақте ки шумо барои гӯшт мекунед, фақат барои гӯшт. ҳар дуи ҳаминам прибилняй. ҳар душам прибилняй, фақат шумо бояд ки якташа интихоб кунед. якташа интихоб кунед беҳтар. ман ҳозир дар бораи мурғпарварӣ гӯем тухмаш гуфта мегузарам, чӣ хел аз ҳисоби тухмаш даромад гирифтан. неки хотир набароред, маслиҳати асосии ман чи ай? ҳар боре ки ман шумо ба бо маслиҳат метиҳам, ба ғайр аз маслиҳатҳои ман бо чӣ кор кардан дар кор? бо рафтан дар кору 20 именно 20 мурғхона, 20 птицефабрика, одамое ки карда истода, савол ҷавоб карда, дида
100 та савол додан дар кор. 100 та. хотиртон бастан меред, ҳар як таимба пурсидан мегиред, чашматон қатъи мебинед, таҷрибаи кориҳошона мефаҳмед, баъд сар мекунед кора. гумон накунед ки фақат барномаи чашмаи умед барои шумо ин бас аст. Не, ин хатои шумо. ин кора ман ин гапа гуфтагинам намегӯям. ҳар як бизнесе ки ман шумо ба мегӯям, ман нуқтаҳои асосиша гуфта мегузарам. ранги скелеташа, но гӯшташа пур карданатон дар кора, рафта чашматон қатъи мебинед. барои ман шумо ба методика дода истодиам. методикаи беҳтарин дода истодиам. мери 20 авая меомӯзӣ. ҳар якташ ба 100таги савол метиҳӣ. всё. агар ки ту ҳамин 20 амина диди чашмат қатъи 100таги савол додӣ, бисёр чиза омӯхта мебурӣ. чизҳои асосие ки шумо рафта дида савол доданатон дар кори чи ҳай, ман ҳамонат мегӯям. шумо ба ки шумо ба як раҳбаладӣ шавад, як роҳбарӣ шавад ҳамин барномаи чашмаи умед. вақте ки мурғ қатъи бизнес кардане мешавед, якум шумо направление ҷудо кунед. соҳаи тухм ба мехоҳед пулдор шавед ё ки соҳаи гӯштпарвариша кунед. дуюм ҳама парода ҳаст мурғҳое ки бисёр мехӯраду як рӯз пас тухм метиҳад. ҳаст мурғҳое ки ҳар рӯз мехӯраду ҳар рӯз тухм метиҳад. ҳаст мурғҳое ки ҳамун як хел хӯрок мехӯрад, не ки тухмаш калонтар аст. барои ҳамон шумо ҳамон пародаша ёбед ки агар ки мисол тухм аҳсоби тухм даромад мекардаг бошед, тухми калон тиҳад. хуб ҳамон парода ёбед ки ҳар рӯз тухм тиҳад. ман номаша хотирам буромад. ман як чандта пародаш гуҷо ба навистагӣ будам, просто ман ҳозир малаза бастам, хотирам ба нест номи пародаш. ина вақте ки шумо ҳамон рафта бо таҷрибадоро қатъи суҳбат кардед, во шумо ба мегӯяд. значит дуюм чи ин парода ҳаракат кунед ки парода ба. сеюмин чи шумо бояд донед ки вақте ки мурғпарварӣ сар кардед, баъзе пародаҳо 4 моҳ ё 5 моҳ тухм наметиҳад. аз 5 моҳ сар мекунад додана. аз 5 моҳ ҳар рӯз додана сар мекунад то 18 моҳ ё 15 моҳ ё 18 моҳ. аз парода инам вобастагӣ дорад. баъзеш 15 моҳ шумо ба метиҳад, баъзеш 18 моҳ. то ҳама 18 моҳаша метиҳад, баъзеш то 15 моҳ. баъд вай рук мешавад ва шумо баъд кушта гӯшт ба метиҳед. чорум чизе ки аст, вақте ки шумо мурғхона мекунед, яке чизи асосӣ ин хӯрокаи ҳавай. хӯрока агар ки шумо хӯроки ҳавай ба хӯроки ва камравған тиҳед ё ки сабусаша не то тиҳед ё ки ҳама чизи хуб барои мурғ жими хуб бо кимчи корми худаш аст. вай витаминои худаш қатъи алараш карда додан дар кор ва смеси худаш ҳай ҳамона. ҳозир ҳамин хел заводҳо пайдо шудагӣ аст ки ҳамин тоҷикистони худмо ба ки ҳамин хӯрокаи мурға тайёр карда метиҳад шумо ба. бо агар ки шумо мурғхонаи калонтар дошта боша, худаш оварда холӣ мекунад шумо ба ва аста пулаша додан мегирад. ҳаст ҳамин хел корхонаҳо уже пайдо шудагӣ аст дар Тоҷикистон. агар ки мисол конечно, агар ки шумо мисол мурғхонаи калон дошта бошед ки як 50 000 100 000 мурғ 300 000 мурғ дошта бошед, худаш оварда метиҳад шумо мисол. далше ана ин чорум. панҷум ҳамон хӯрокае ки вибор мекунед, ҳамина беҳад ратсионаш чизи заруре. ратсион ҳамин хел карданаш дар кор аст ки ҳамин калонии тухм ё майдагии тухм, ҳамин калонию майдагии тухм даромади шумо ба сахт вилият мекунад. агар тухми калонтар нархаш дигатар, майдатар нархаш дигатар. ё ки як рӯз агар ки тухм тиҳад ё як рӯз натиҳад, шумо ба як гила зарар мешавад. хотиртон набуро, шумо ба уже минус мемеред. то есть мақсади гапам ки ин потери не получи не прибыль. то есть ҳамон фоидае ки шумо бояд мегирифтед, ҳавай гум мешавад, кам шуда мегирад. барои ҳамон шумо ҳамин хӯрокаш ба ҳела карданатон дар кор. хӯрока бояд ки ратсиону хӯрока точно фаҳмида, точно карданатон дар кор. хӯрокаи беҳтарина гиред. хӯрока ба эконом накунед. ягон вақт хӯрока ба вақте ки шумо эконом кардед, аз даромад шумо ба зарар шудан мегирад. шумо фиреб кардан наметавонед. ин табиат аст, табиата фиреб кардан намешавад. хӯрока ба эконом накунед, зато ватон мурғатон мурғи тухми хуб додан мегирад. панҷум духтур. одаме ки ин чи ба беҳад шумо ба зарур аст, ин духтур ки доимо нигаҳ карда истад, климата нигаҳ карда истад, доимо вой ба ҳамон прививкаша карда истад. вай прививка карданатон дар кор ки во касал нашад, грип нашад, ҳар хел касалиҳо пайдо шуданаш мумкин. ҳамин чизҳо нашавад. духтури шумо беҳад одами зарурия барои мурғхона,
беҳад одами зарури хотиртон набурад. Вай шумо ба мисол якта духтур 5-та 10-та мурхона саришта карда метод омада нигаҳ карда маслиҳат дода чӣ хел кардан. Вай шашум помешение ки шумо мекунед ҳаракат кунед ки помешение ҳамин шамолдаро бошад. ман ҳозир мана ғончиба будам, як шогирдам даъват кард. ҳамин шогирди ман 2 сол 2.5 сол дарсон ба омад, ё 2 сол аз аввали саркардагиш 2.5 сол шуд. 6 сол боз аст ки ҳамин мурғпарвария мекунад. Якта ё дута вай дошт птицефабрика, ҳозир ба бошад 4та калон ба фикрам птицефабрика дорад. хотирам буромад 4та ба фикрам ё 6та уже птицефабрика дорад. ҳозир мана якта ҳамин ролик ба ман Диловарҷон ба мегӯям ки ҳамин Диловарҷон ман ҳамин монтажа карда монед. Одам ин чорум птицефабрикашон аст. Мана инҷо боз 3 блок дигаш сохта истодаанд. Обши 8 блок дорад. Вақте ки якум бор омадаги буданд, як блок буд ё 2 блок буда мехел. Ҳозираш ба мана қадар баста зиёд шуда рафта истодааст. Барои ҳамон ҳар чизе ки ҳозир мон дар бораи мина чӣ хел мурғпарвария кардан, чӣ хел птицефабрика сохтан, мурғпарвария гап мезанам. ҳамин чизе ки аз рӯи таҷриба мо кардем. Расулҷон ин шашум ё ҳафтум шогирдам ҳастанд ки ҳамин хел мурғпарварӣ карда истодаанд. ҳозир бо камака ганҷам сёнка нишон карда метавонам шумо ба бинетон. ҳамин мурғҳо ман ин тухмаш тухм мекунад, сразу тухмаш мебурад ҳамин ҷиба. барое ки тухмаш афтида берун мебиёд ки ина ҳамин хел кардаги ки поюнтатар ба ки ана тухмаша худаш боз зада накафонад. барои ҳама қадар пеш ба сразу тухмаш бизем меафта пеш мебурад. ана ин тухмаш якчанда шогирдҳои мо ин кор ба банданд, якчанда шогирдҳои мо. барои ҳама қадар агар шумо хоҳед ки мурғпарварӣ кунед, омӯзед. шумо метавонед ки диваштиш биёед ғончиба, ҳамин шогирдҳои мо пурсед чӣ хел кардан. кадом коре ки карданӣ ҳастед, пеш аз кардан то албатта 20 одаме ки якта дута сета не 20 одаме ки ҳамин кора карда истодааст, пешаш ба рафта чашматон қати дидиаст, савол тиҳед. баъд таҷрибаи коре гирифтан метавонед. Следующий ман гуфтам температура. Ҳамин шогирди ман чикор карда? Пластикови акно мондагиай. Пластикови акно ҳам рӯшани хуб, гармӣ намебурод, зимистун ба хунукӣ намедарод. ҳам баъд мана мо ангароя сохтагӣ, ангаро ба дар байнаш ба стеклова дувай мондагӣ ки гармӣ аз сахт пропуска накунад, тобистун ба гармӣ сахт дарун надарод, зимистун ба дерун берун набурод. Баъд ҳамон оинаҳои аввалин хел кардагӣ ки кушодага, оинаҳо боло кушодага ва тез проветривад мешавад, ҳам касал намешавад ҳамон мурғҳо. мисол ҳам ҳаво дар омада меистад, вақте дар кор вай якчанд бор, як рӯз ба 2 бор ё 3 бор вай мекунад, шамола мекушад ки ҳавои тоза дарояд. ҳамино беҳад фоидаи калон дорад. Анакун ин нигаҳубини мурғ, нигаҳубинаш мисол гӯем вай рӯи ратсионаш ҳамон вақте ки профессионало ба рафта пурсидед во ратсион сохта метиҳад, шумо ба ҳамон духтуро шувоёш ҳамон ратсион қати кармид кардан дар кор. коргара чӣ хел меёбед? Коргара ёбед ки ҳамон ҷо ба зиндагӣ кунад, ҳамон ҷо ба хона, якта хонача кардан дар кор, хонаи хуб ки ҳамин коргароту ҳамон ҷо ба хоҳад оила қати дута сета оила гиред, ҳама хубаш дута сета оила гиред. ҳозир одамоа нигоҳ кунед барои даромад кардан Россия мерад, ким буҷо мерад, ҳазорҳо километро тай карда мераду, баъд ҳамон ҷоҳо ба ҳамон кори сиёҳ мекунад. унҷо ба рафта супер лётчик ё супер инженер ё ки супер вай шуда кор намекунад, бо ҳамон ҷо ба рафта кори сиёҳи азоб ба кори сиёҳ. ҳамин ҳамон хона ба кунад беҳтар ку ҳамон пеши зану фарзанду ваш ба. барои ҳамон оилавӣ гиред, агар шумо ба осон мефурод, оилакаша метиҳад, моҳонаша метиҳад, нағз зиндагӣ кардан мегирад. барои ҳама қадар коргаратона, барое ки коргар нағз кор кунад, нағз пулаша тиҳад ки зиндагиш нағз гузарад. коргар ба нағз кор кардан выгодно шавад. вақте ки ҳамин коргар ба выгодно шуд, нағз кор кардан ва аз сидқи дил кор мекунад. барои ҳамон обязательно ҳамин кора кунед. ҳаштум, барои система контрол, барои контролатон нағз бошад, албатта видеонаблюдение монед. Видеонаблюдение монед болои мурғхона ва видеонаблюдение ба территория ба тамоми ҷо ба видеонаблюдение обязательно монед. Чӣ ба? вақте ки видеонаблюдение доред, телефонатон ба пуш мекунед, вай коргарам медонад ки шумо доимо дида истодед.
сари вақташ ба хӯрока метиҳанд ё не, сари вақташ ба мисол тухма ҷамъ мекунанд ё не, сари вақташ ба мисол тоза мекунанд поруша ё ки чизаша ҳам мебинед я вақте ки ҳамин одамо дуна ки шумо ба онҷо ба видео наблюдение ҳаст ва ё уже психологически уже худаша як рамка ба дароварда сари вақт кора кардан мегирад. баъд нуҳум чӣ хел тухма фурӯхта наша, чӣ хел фурӯхта наша. ҳозир дар бозори Тоҷикистон ду намуди фурӯши тухма аст. Якум худотон ё бурда тақсим кардан мегиред, ин як намудаш худотон бурда точкоба додан мегиред ва мефурӯшанд. бо дуюм намудаш ҳамин ки ҳаст компанияҳое, ҳаст бачаҳое ки худошон омада оптум ҳамон вай шумо мегираду ҳар ҳафта як бор худаш бурда тақсим кардан мегирад, ё 3 рӯз ба як бор ё 2 рӯз ба як бор ба фикрам ҳар ҳафта не 2 рӯз 3 рӯз ба як бор омада ҷамъ карда бурдан мегирад, аммо тухмои шумо худаш фурӯхтан мегирад. анакун даҳум чӣ кор кардантун дар кор? баланс сохтантун дар кор. баланс ҳаме ки 2 блок қатӣ кор кунед ё 3 блок ё 4 блок қатӣ хубтар мешавад. чӣ ба ки мисол як блок ба ки мондед мурға як 4 моҳ ё 5 моҳ пасаша баъд дуюм блок бамонед. чӣ ба ки мисол мана ин вақте ки ино гӯем нигоҳ кунед 10 моҳ 15 моҳ ки шуду ин уже вай ба даромад ҳосил мисол гӯем 3 моҳ 4 моҳ пас ки ин уже вай ба даромад тухма додан гирифт 15 моҳ ки шуд ё 18 моҳ ки шуд уже ина куштан дар кор ки уже ин аз тухм мемонад ку ин уже аз тухм монд ва шумо ба зарар баром ва шумо куштед то ин муддате ки ина куштед мана ин дуюм блокатун тайёр шуданаш дар кор. ҳаме инаша куштед инаш як 2 моҳ 3 моҳ пеш инаш тайёр шуданаш дар кор ки шумо ягон вақт бефурӯш намона, ҳама вақт сарчашмаи даромад буданаш дар кор. барои ҳамон ин мурға кушта додед қассобба мисол вай ба калбасни сехоба ё ки кушта додед бозорба во фурӯшба ё ки рестораноба ана инаш уже тайёр аст, инаш мурғ додан мегирад. баъд дуюм блок ба запуска мекунед. барои ҳамон мақсади гапи ман ки шумо балансировка созед ки доимо даромад буданаш дар кор, доимо ки бозоратон нест нашавад. бачаҳо 11 бозори Тоҷикистон дажи ҳозир аз тухм худаша ҳозир ман гуҷо ба сифро буд не ки нағз хотирам ба нест не ки приблизительно тахминан хотирам ба аст ки ҳамин бозори Хутумобод 30% ҳозир мо таъмин карданем, се равно 60% ҳами аз берун омада истодаи. мазмуни гапам фаҳмидед? 60% ҳамин ҳозир аз берун омада истодаи. барои ҳамин қадар 200 Тоҷикистон ба фикрам зиёда аз 2000 вай аст майдаю калон ҳаме чи именно мурғпарварию ҳамин чи ҳаст не се равно худаш таъмин накарда истодем мо. ҳамин аз берун омадан, аз Қазоқистон омадан, аз Россия омада истода, аз Узбекистон омада истода. шумо кунед ага бемалол коратон пеш мерад, бозоратон ҳаст, кардан гиред, равед омӯзед кардан гиред. акун дар охираш бо якти дига таҷрибаи кори нақл мекунам. якта Қирғизистон ба ман ба рафиқи наздика ман вай одам 3 бор як бор министр шуда кор карда будам, министри селских хозяйства, 3 бор 4 бор губернатор шуда, то есть раиси вилоят шуда кор кардам. бисёр рафиқи наздики ман. ҳама одам ҳамин хел бизнес дорад. як вақт мана даъват карда буд, ман будам хонашонба Иссыкулба. нигоҳ кунам ва ман нигоҳ кунам як питса фабрики калон дорад ва одам рости гап таги як питса фабрикаш таги 400 000 мурға, дигараш ба фикрам зиёдтатара. Таги 1 миллион мурғ дорад, да, общем где-то ҳар 3-4 питса фабрика ба таги 1 миллион мурғ дорад. баъд ман пурсидам аз чӣ сар кардед? Аз чӣ сар кардед? Гуфт муаллим бовар намекунед, гуфт ман сар кардам аз амин хоначаҳои чи аст ку барои хутумо дар қишлоқ ҷоҳо хона дорем, баъд сагхона дорем, майда хонача барои саг мекунем ки зимистон ба хунук нагирад. Гуфт а ҳамон майда як хонача ки барои сагам карда будам, а ҳамон сар кардам. амин камак инкубаторни вай овардаги, чуҷаҳо овардаги вақташ ба амин международни организатсия мана ин ҳар хел международни организатсия хутобам ҳаст ку мана ин юсаиду мана ино а ҳамоно гирифта гуфт ман сар кардам. аста мана ҳамин то ба ҳамин дараҷа омадам. ин чӣ гуфтани ман ин таҷриба қатъи аз кам сар кунед, аз камакакаш сар кунед, аста зиёд карда равед. хуб аз камтатараш сар кунеду баъд аста зиёд карда рафтан гиред. пули бисёр дар кор нест барои ин бизнеса кардан. пули бисёр 3000 5000 10000 доллар қати шумо ба бемалол ин кора кардан метоед. аз майдаҳакаш сар карда аста ба зиёд карда рафтан мегиред.
خب انا کن دوم направленияш ки гӯштиша бо ман вақт меёбаму ин дафъа вақте ки агар иншоалло мумкин ҳафтаам набошад ягон вақте ки ман дар душанбе рафтам дар дарони ягонта бизнеси шогирдам сёмка карда чӣ хел гӯштиша сохтанаша шумо ба нақл карда метиҳам. خب ҳамватанони азизи гиромӣ дар комментария дар поён нависед чӣ чизҳоя фаҳмидед, чӣ чизҳоя таҷриба карда истодед, якдигаратон байна роӣ кунед ам записоя якчанд та записоя. Агар шумо 5-6 та запис тамошо кардеду баъзан дилгир шудед, ҳеҷ гап не, бо аз сараш сар кунед. бо баъд аз чанд вақт гузареду бо аз сари бо сар кунед дарсои мана. Чунки майнаи сари одам ҳамин хеле ки ранги спортсмен будан дар кор, чемпион шудан дар кор. барои чӣ? Барое ки майнаи сари одам дар як бор тамошо кардан ин гуфтагиҳои мана 100% қабул кардан наметавад. чунки майнаи сари мо ҳамин аст ки як функсия аҷоиб дорад майнаи сари одам. худаша муҳофизат мекунад. барои ҳамон одам ҳама вақт аз ҳаме чӣ худаша ҳаракат мекунад ки муҳофизат кунад. барои ҳамон вай майнаи сари шумо ба гуфтан мегирад баъзе вақте ин чиза ту кардан наметавонӣ, ин чӣ намешад бозори мо ба, ин чиза давлати мо ба кардан қиин. ин фикрро накунед. ҳамон давлати мо ба одамои пур аст ки мехоҳад ки ватан бошад. шумо ин фикра кунед. давлати мо ба ҳамон одамое ёбед ки шумо ба мехоҳад ки дастгирӣ кунад, ҳамкор шавад и так дали. мана ин хел фикр карда рафтан гиред. баъд мебинед ки ҳаёт аста дигар шуда рафтан мегирад. ба шумо барори кор худованд ба ҳамаи мани шумо тансатӣ диҳад. дилсӯзи якдигар бошем, меҳрубони якдигар бошем, меҳру оқубату илму ҳунару чиза байни халқа мо паҳн кунем то дарси оянда. ман аз Малайзия ба шумо суҳбат карданам. худо ҳофиз.